Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. Ба канали мо меҳмонони нав пайваст шуданд. Ҳамаатонро хушомадед мегӯям. Аз якояки шумо миннатдор ҳастам дӯстони азиз, ки канали моро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед, комментарияҳои хуб менависед. Влоги имрӯзаи мо аз тайёр кардани субҳона мешавад. Барои субҳона имрӯз ман каша тайёр кардам. Каша бо биринҷ ва пшено. То охира влоги моро тамошо кунед. Ба шумо тамошои бо фароғат хоҳонам. хоҳарону модарони азиз, имрӯз барои хӯроки нисфирӯзӣ мо дамлама мепазем. Карамкати марҳамат бароятон каме навор мекунам. рецепти дамлама аз холаҷони ман. Марҳамат. Ана тамошобинон зеленҳои деҳқонӣ кати. Ана дидед? Ана хоҳарони азиз, анакнун об мерезем ба фикрам. Да, соеба пашка водички нальем, да, немножко? Да, чуть-чуть, ага. Чуть-чуть. Примерно одну пиалку, да? Нет, сейчас пусть чуть-чуть это стоят, курдюк чуть-чуть растает, сейчас включи. Равғани гӯсфанд дар сама поёнаш камтар об мешавад ва баъдан як пиёла об мерезем. Ана ҳамин хел хоҳарони азиз, анами рецепт аз холаи ман. Баъди тайёр шудан боз ба шумо нишон медиҳам чӣ хел мешавад. бениҳоят аппетитный. Ана тамошобино дамламаи мо тайёр шуд. Ба мо иштиҳои таом. Ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. Дар ин ҷо бошад мо ба магазини Икеа омадем. Дар шаҳри мо магазини Икеа ҳаст, магазини Майда як, ва аз магазин ба шумо каме навор кардам. Марҳамат, ба шумо тамошои бо фароғат. جهان بر من عزیز و معتبر مهربان تر هر یکی از یک دیگر هر دو بر من نوری دیده تاجی سر دولتی نایابی من مادر پدر هر دو بر من نوری دیده تاج سر دولتی نایابی من مادر پدر دولتی نایابی من مادر پدر хоҳарону модарони азиз, барои хӯроки нисфирӯзӣ имрӯз мо мурғ бирён мекунем. Картошка кати. Тарзи тайёр карданаш: аввал картошкаро сурх мекунем, баъдан мурғро сурх мекунем. Ана дар ин ҷо мурғро майдакар шуштем. Аввал албатта мепурсед шуштед ё не гуфта. Ман пеш аз гӯшт ёки мурғ пухтан тамошобинон албатта мешӯям. Шуштем, майда кардем, камти мурчкати мариноват кардем. хоҳарони азиз, анакнун давоми
картошка бирёну мурғ бирён. Мурғро бирён кардем, барояш анами картошкаи сурхкардагиро мондем ва баъдан дам дохтем. Анами хел 20 дақиқа тайёр мешавад. Пас аз 20 дақиқа тайёр мешавад. Тамошобинон, мо барои хӯроки нисфирӯзӣ тайёрӣ дида истодаем. Настенька помидорро худаш майда кард. намак пошида истодааст, намак қити мурч. хӯроки мо тайёр шуд. Ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. дар ин ҷо бошад бароятон каме мотиватсия, хоҳарони азиз. агаротҳоро об додем ва акнун ана ҳамин алафҳои бегонаро тоза мекунем ва баъдан каме кашниж мекорем. Все, больше ничего. И ковры, и все. Хватит. Учи нас, Маликуш. Давай. Это стих. Дальше. Я может два веселых гуся, но пошли на улицу, а ну потерялись, а бабушка их заметила, а потом бабушка их искала. Гусеница морковки предлагали им дать, они не слушались. Ладно. дар ин ҷо бошад тамошобинон, хонаи холам ремонт рафта истодааст. ман бароятон ваъда додагӣ будам ки навор мекунам. баъдан баъди хотима ёфтани ремонт боз навор мекунам. дар ин ҷо бошад рӯзи дигар аст. ҷувори макка пухта истодам. барои фарзандонамро хабаргирӣ меравам ба лагер. ягон чиз бурдан мумкин нест. пирожна, шоколадни хел чизҳоро овардан мумкин нест. 5 вақт хӯрок медиҳанд. пятиразовое питание. лекин барои бачаҳо ҷувори макка интерес аст. ба ҳамин хотир мебарам. ҳозир намак пошидам. акнун намакро духтам. ҳозир 2-3 соат мепазад. дар ин ҷо бошад компот пухта истодаам, дӯстони азиз. компот бо вишня, смородина ва олу духтам, 3 дона. дар кастрюлкаи майда пухта истодам, ба хотири он ки фарзандон нестанд. медонед ҳаматон дар хона мо 3 нафар халос. рӯстам ҳам кор баромадагӣ бегоҳӣ мегӯяд. инҷа компот пухта истодааст. дар инҷо бошад ҷувори макка. ҳозир боз барои обед, барои хӯроки нисфирӯзӣ ягон чиз мепазам. барои зимистон ман дар банкаҳо компот маҳкам намекунам. дар морозилни камера заморозит мекунам ҳамаи меваҳоро ва ҳар рӯз анами хел свежи компот мепазам. хоҳарони азиз, ҳозир камтарак райҳон мечинам ва барои обед бо ҷурғот як хӯроки болаззат тайёр мекунам. турецкий суп ва ба шумо навор мекунам тарзи тайёр карданашро. имрӯз ба ҳамин ҷо бел кардам ва камтар кашнич коридем. пагоҳ вай мегирам, тухми укроп мегирам ва тухми укроп ҳам мекорем. воду холодную сделаем и всё. ман заказамро гирифтам. барои Малика сару либос заказ кардам аз Faberlic. ҳозир бароятон абзор мекунам. ана ин пудра, хоҳарони азиз. агар бароятон писанд омада бошад ягон продуксияи Faberlic, метавонед ба рақамҳои телефонии ман, ба ватсапи ман нависед ёки галасавой равон кунед.
аз анаин мочалка заказ кардам. Дайте мне мочалку. Барои холам аз ин мочалка заказ кардам. дар тартиби мочалка дӯстони азиз ана михел собун дорад. Ароматаш малиновый аст. Малиновый аромат дорад. Ана марҳамат, агар чизе писанд омада бошад метавонед ба ватсапи ман нависед. баъдан хоҳарони азиз ман аз ин духи заказ кардам. Бениҳоят бӯи нағз мекунад. Восточный аромат. баъд аз анаин лосинаҳои детский. ана хоҳарони азиз аз анаин нест, ман ана михел комплект карда заказ кардам. футболка сифаташ дар дараҷаи олӣ. духтарони азиз метавонед заказ кунед. барои малика ман размери 110ро заказ кардам. барои 5 сола 110, барои 4 сола 104. ана михел размерни сетка дорад. баъдан боз як лосинаи дигар сифаташ 100% пахта. як лосинаи дигар заказ кардам. ҳозир нишон метиҳам. ана хоҳарони азиз боз як комплекти дигар. ин цветро камера пурра нишон наметиҳад, лекин цвети малиновый дорад. бениҳоят цвети хушрӯй. ана футболкаи сафедкати. размери футболка 110, лосина ҳам 110. як бори дигар такрор мекунам, ба касе ягон сару либос ё ки ягон продуксия писанд омада бошад метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ё ки нияти кор кардан дошта бошед, хоҳиши кор кардан дошта бошед, марҳамат нависед. ҳамашро мефаҳмонем. ана хоҳарони азиз, ана ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. хоҳарони азиз, то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. Пока скажи. Пока.